салом мухлисони Барселона ва канали БАРСА ТЖ. ҳолати Ханси Флик вақте ки яке аз бозингарони асосияш баъд аз бозиҳои тими миллии Испания бо ҷароҳат ба Барселона баргашт хело сахт шудааст. Ямал дар вохӯрии интихобии чемпионати ҷаҳон бо Испания аз дақиқаҳои аввал баромад. ҳолон ки баъд аз бозӣ бо Болгария аллакай овозаҳо буданд ки ӯ мушкилӣ дорад, аммо чизе хатарнок ба назар намерасид. Ба ҳар ҳол ба Барселона вай бо осеб баргаштааст. тибқи хабарҳои расонаҳои каталонӣ ҷароҳат маҳз дар вақти бозиҳои Испания рух додааст. Флик сармураббии БАРСА асабонияти худро пинҳон накард ва роҳбарияти тими миллиро барои чунин муносибат сахт танқид кард. ӯ гуфт ки Ямал бар зидди Валенсия бозӣ намекунад. Вай бо дарди мушакҳо ҳам барои тими миллияш ду бозӣ гузаронид. Аввал 79 дақиқа, баъдан бошад 73 дақиқа бидуни танаффус байни онҳо. ин ғамхорӣ ба бозингар нест. ҳоло ӯ вохӯрӣ бо Валенсияро аз даст медиҳад ва бозӣ бо Ньюкасл низ зери шубҳа аст. Флик танқид кард ки мушкилӣ бо миёни Ямал нест, балки осеби минтақаи рон аст. гарчанде намояндагони тими миллии Испания иддао карданд ки миёни ӯ мушкил дорад. Федератсия худашро сафед карда истодааст ки аз мушкилии бозингар хабар надоштанд ва ӯ ба тамринҳо бо дигарон баробар иштирок мекард. аммо ки ҳақ аст? ҳар кас худаш бояд қазоват кунад. ин аввалин ҳолат нест. чанд ҳафта пеш ПСЖ низ аз Федератсияи футболи Фаронса норозӣ шуда буд. Усмон Дембеле ва Дизере Дуэ бо осеб баргаштанд, ҳарчанд маълум буд ки Усмон аллакай мушкилӣ дошт. бо вуҷуди ин ӯро ба майдон бароварданд ва дар натиҷа ПСЖ яку якбора ду ҳамлагарашро барои як моҳ аз даст дод. Барселона бошад Ямалро танҳо барои муддати кӯтоҳ аз даст медиҳад. ба гуфтаи расонаҳо ва худи Флик низ барқароршавӣ тӯлонӣ намешавад, аммо аз даст додани ӯ ҳатто барои ду бозии наздик хело эҳсос мешавад. Барса бо Валенсияи эҳёёфта дар Ла Лига ва бо Ньюкасл дар нахустин бозии Лигаи Чемпионҳо рақобат хоҳад кард. имконоти ивазкунӣ каманд. дар чап Маркус Решфорд аст, дар рост бошад Рафиня. ба назар мерасад ки ҷой пур карда мешавад, вале на Решфорд ва на каси дигар наметавонад ки пурра Ямалро иваз кунад ва шояд ҳамаи ин мушкил намешуд агар тими миллии Испания бештар масъулона ба ҳолати вингери ҷавон муносибат мекард. имшаб мебинем ки Барселона бе Ямал чӣ хел худро нишон медиҳад, зеро даста муқобили Валенсия бозии худро доир мекунад. ман ба бозии камгол шартгузорӣ мекунам. шумо ҳам пешгӯии худро бо 1x анҷом дода бо истифода аз калимаи сеҳрноки TG Барса то 8000 сомонӣ соҳиби тӯҳфа гардед. маълумотҳои лозима дар комментария ба ҳама муваффақият. Барселона метавонад маҷбур шавад ки зимистон аз яке аз лидеронаш ҷудо шавад. сухан дар бораи Френки де Йонг меравад. клуби каталонӣ бо нимҳимоятгари нидерландӣ музокироти тамдиди шартномаро оғоз кардааст, вале раванд осон нест. норозигиҳо чанд сол боз идома доранд. авҷаш 2 сол пеш буд, вақте ки бозингар қатъиян аз кам кардани маошаш худдорӣ карда буд, дар ҳоле ки клуб зери фишори молиявӣ қариб ки нафасгир мешуд. ҳоло вазъ каме нармтар шудааст. бо омадани Флик, де Йонг ба беҳтарин формаи худ баргашт ва бозингари асосӣ гардид. вақти зиёди бозӣ ва нақши баланд дар даста муносибати ӯро бо клуб беҳтар кард ва музокирот аз нав оғоз шуд. аммо мушкилот ҳанӯз ҳастанд. де Йонг омода аст шартномаи навро имзо кунад, вале Барса бо қоидаҳои ферплей маҳдуд аст. вақт низ мегузарад. шартномаи ҳозирааш то охири мавсим мебошад. агар то зимистон созиш ҳосил нашавад, клуб бояд фурӯшро баррасӣ кунад, то ки ӯро бепул аз даст надиҳад. расонаҳои Испания мегӯянд ки чунин сценария хело воқеӣ аст. ба ин масъала таваҷҷӯҳи клубҳои саудӣ низ зам мешаванд. онҳо омодаанд ки шартномаҳое пешниҳод кунанд ки Барса аслан рақобат карда наметавонад. голландӣ метавонад аз ин таваҷҷӯҳ ҳамчун фишанг истифода кунад то шартҳои беҳтарро бигирад, вале роҳбарияти каталонӣ имкони нарм шудан надоранд. барои мисол клуб бо заҳмат пул ёфт, то ин ки дар рӯзҳои охири равзанаи трансферӣ бозингари нав Руни Баргаҷиро бо маоши ҳамагӣ 1.5 миллион евро ба қайд гирад. яъне пеши Барса чанд моҳи музокироти душвор аст. агар созиш ба даст наояд, клуб маҷбур мешавад ки яке аз бозингарони калидиро ба фурӯш гузорад, чун ройгон аз даст додани бозингаре ки барои ӯ қариб 90 миллион евро пардохт шуда буд воқеан як фоҷиа хоҳад шуд. ба ҳамин тамом дӯстон, то боздид.